салом, имрӯз 1 феврал аст. Ман Зарангези Наврӯзшоҳ бо ҷамъи ҳамкорон нашри нави барномаи ахбори озодиро тақдими шумо мекунем. Таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯъҳои барнома. баъди таваққуфи чандсола ва бо вуҷуди қарзҳои калон, ширкати Тоҷик Эйр мехоҳад парвозҳояшро аз сар бигирад. қарзои дебиторӣ дар пеши ҳавопаймои компания Тоҷик Эйр доранд, мо ҳам қарзоро ситонида гирифта истем. Аз ҳамон қарзо мо музди меҳнат додем. Шаҳрвандӣ дардисар пеш овард. Муҳоҷироне ки шиносномаи Русияро гирифтаанд, намехоҳанд ба ҷанги Украина сафарбар шаванд. ва келине ки барои якпоранон аз сӯи хушдоманаш истинтоқ шуд, бо тифли 4 моҳа ба хонаи пайвандонаш баргашт. ӯ лаҳзаи бо нон ба даст афтоданашро шарҳ дод. заҳрахӯр мегуфтам, ҳамон вақт метарсидам, баъд кӯшина шудам, 8 рӯз нон нахӯрдам, соли ҳамон нон гирифта хӯрдам. Тоҷик Эйр, ширкати давлатии ҳавопаймоии Тоҷикистон ки чанд сол боз аз парвоз мондааст, беш аз 449 миллион сомонӣ ё 44 миллион доллар қарздор аст. аммо бо вуҷуди ин, ширкат тасмим гирифтааст дубора ба по хезад. масъулини Тоҷик Эйр гуфтанд, талош доранд аз Туркия 2 ҳавопаймо гирифта парвозҳоро сар кунанд. таҳлилгарони соҳа ба ин хушбин нестанд. Барот Юсуфӣ тафсилот медиҳад. ширкати давлатии Тоҷик Эйр талош дорад аз Туркия 2 ҳавопайморо тариқи лизинг бихарад. ин ширкати ҳавопаймоӣ 3 сол аст ки бо сабаби бад будани вазъи молияш наметавонад парвозҳоро анҷом диҳад. ширкати Тоҷик Эйр барои ба иҷора гирифтани 2 ҳавопаймои Airbus бо ширкати туркии Southwind ҳамкорӣ дорад. мо умедвор ҳастем ки ширкати Тоҷик Эйр парвозҳои худро сар мекунад. мақсалаи тайёраҳое ки мо моҳи декабри соли гузашта пешниҳод кардем ба шӯрои нозирон ва мо умедвор ҳастем ки тайёраҳои мо аз назари нигоҳи ваё мегузаранду қобили қабул мешаванд. ширкати Тоҷик Эйр аз фурудгоҳҳои кишварҳои хориҷӣ, андоз, бонкҳо, хадамоти техникӣ миллионҳо доллар қарздор аст. раиси нави Тоҷик Эйр дар ин нишаст гуфт, ин ширкат наздики 450 миллион сомонӣ қарздор аст. ҳамкорони Тоҷик Эйр аз ин ширкат бештар аз 60 миллион сомонӣ қарздор буданд. қарзои дебиторӣ дар пеши ҳавопаймои компания Тоҷик Эйр доранд, мо ҳам қарзоро ситонида гирифта истем. аз ҳамон қарзо мо музди меҳнат додем. ширкати давлатии Тоҷик Эйр бо мушкилоти зиёд рӯбарӯст. аз ҷумла баҳсаш бо коршарики литвонӣ бар сари 20 миллион доллар дар додгоҳҳо идома дорад. баъзе ҳавопаймоҳояш дар фурудгоҳҳои хориҷӣ ҳабс шудаанд. ба ин хотир бархе таҳлилгарон бовар надоранд ки ин ширкат ба зудӣ ба по хезад. барои ин чанд сабаб вуҷуд дорад. сабаби аввал ин ки барои сомонер дар бозор рақиб лозим нест ва сомонер қудрати таъмини бозора дар ҳоли ҳозир дорад ва мо медонем ки дасти сомонер чӣ қадар дароз аст. сабаби дуюм ин аст ки агар барои парвози Тоҷик Эйр соли гузашта фаразан 100 миллион лозим буд, имсол 200 миллион лозим мешавад ва соли оянда боз ин маблағ бештар мешавад. сабаби севум ин ки тамоми кормандони техникии Тоҷик Эйр аллакай дар ширкатҳои дигар аз ширкатҳои асосан хориҷӣ ҷой кор пайдо карданд ва баргардондани онҳо бисёр мушкил аст. раҳбари ширкати Тоҷик Эйр мегӯяд, феълан масъалаи муфлис эълон кардани ширкат дигар дар миён нест. ҳарчанд маълум нест ки ин ҳавопаймоҳо кай ба парвоз медароянд. радиои озодӣ 2 сол пеш дар як таҳқиқот муайян карда буд ки Тоҷик Эйр дар остонаи варшикастагии комил аст. ягона ширкати тоҷикистонии фаъол Somon Air аст ки гуфта мешавад ба наздикони раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон рабт дорад. Somon Air борҳо барои монополияи бозор мавриди интиқод қарор гирифтааст. дар ҳамин ҳол шумори мусофироне ки бо қатор ба сафари Русия мебароянд 2 баробар зиёд шудааст. сабаб ҳам таври маълум нархи гарони чиптаи ҳавопаймо аст. бо ин роҳ муҳоҷирон то 2 ва 3 ҳазор сомониро сарфа мекунанд. аммо мусофирон аз мақомот мехоҳанд нархи чиптаи ҳавопаймо ҳам назорат шавад то равоо осонтар гардад. Сарвинози Рӯҳулло ва Нигораи Фазлиддин гузориш доранд. баъд аз танаффуси 2 сола дар ҳаракати қаторҳо, мизони мусофирбарии байнулмилалӣ тариқи роҳи оҳани Тоҷикистон 2 баробар афзоиш ёфтааст. мақомот мегӯянд қаторҳои мусофирбари Тоҷикистон дар 6 моҳи охири соли гузашта фаъол буд. бо сабаби пандемияи коронавирус ҳаракати қаторҳои мусофирбар то тобистони соли гузашта муваққатан қатъ шуда буд. мусофирбарӣ баъд аз оне ки хатсайрок шуда шуд, хусусан байналмилалӣ ҳам нисбат ба соли гузашта 2.1 маротиба зиёд шуд. 40 000 ба боромад. соли гузашта 19 000 буд. мушаххас ҷавоб ба саволи шумо.
мақомот мегӯянд аз саргирии дигар бораи ҳаракати қаторҳо аз ҷумла дар хатсайри душанбе тошканд, кулоб душанбе волгоград, душанбе волгоград ва хуҷанд волгоград ба афзоиши мизони мусофирбарӣ тариқи роҳи оҳани тоҷикистон мусоидат кардааст. оғози ҳаракати қаторҳои байнулмилалӣ аз ҷумла миёни тоҷикистону русия барои садҳо шаҳрванди тоҷикистон хабари хуш буд. ба хотири гарон будани билети ҳавопаймо шаҳрвандони зиёд тавассути қатор ба русия рафтуомад мекунанд. моҳи июни соли гузашта ва баъд аз 30 сол қаторҳои роҳи оҳани тоҷикистон душанбеву тошкандро ба ҳам васл кард. арзиши билети тошканд душанбе наздики $44 ё муодили 450 сомонӣ аст. бинандагони арҷманд, гузоришҳои муфассали радиои озодиро аз нишастҳои хабарӣ вазорату ниҳодҳои кишвар дар вебсайт ва саҳфаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ мутолиаву тамошо кунед. агар назару пешниҳоде доред, нависед. як вакили қирғиз дар ҷаласаи парлумони ин кишвар пешниҳод кардааст ки қазияи аз зиндони русия ба ҷанги Украина бурдани шаҳрванди Қирғизистон таҳқиқ шавад. чанде пеш расонаҳо аз марги Аян Алишеров, ҷавони 30-солаи қирғиз дар Украина, хабар дода буданд. дар ҳамин ҳол ҳомиёни ҳуқуқ дар Қирғизистон ҳам мегӯянд муроҷиати муҳоҷироне зиёд шудааст ки барои сафарбар нашудан ба ҷанги Украина кӯмак мехоҳанд. шаҳлои Гулхоҷа мавзӯъро идома медиҳад. ҳомии ҳуқуқ Азиза Абдурасулова мегӯяд, дар 2 ҳафтаи ахир даҳо зодаи Қирғизистон ки дар Русия ба сар мебаранд ва шаҳрвандии ин кишварро доранд ба ӯ муроҷиат карданд. онҳо барои ҷилавгирӣ аз сафарбарӣ ба ҷанг бо Украина кӯмак мепурсанд ва шикоят мекунанд ки сафорати Қирғизистон дар ин кор барояшон ёрӣ намедиҳад. вақте сафорати Қирғизистон дар Русия ба онҳо кӯмак намекунад, ҳайрон мешаванд. онҳо мегӯянд ки мо қирғизистонием, пас чаро сафорат ба мо кӯмак намекунаду моро ба Қирғизистон намебарад? барои ҳамин ман дар шабакаи иҷтимоӣ навиштам ки сафорат вазифадор нест ба шумо кӯмак кунад, чунки шумо дигар шаҳрванди Қирғизистон нестед. ин паҳлӯи масъаларо бисёриҳо намефаҳманд. шарҳи Азиза Абдурасулова дар шабакаҳои иҷтимоӣ баҳсҳои гармеро ба бор овард. зеро пеш аз ин дар Қирғизистон касе онҳоеро ки шиносномаи русӣ гирифтанд ҳамватанони собиқ ном набурдааст. иддаe аз корбарон изҳороти Абдурасуловаро маҳкум карда гуфтанд ки мардум аз зиндагии хуб барои гирифтани шаҳрвандии Русия кӯшиш намекунанд. бархеи дигар аз ин ҳомии ҳуқуқ барои ошкоро садо додани мавқее ки мебоист мақомоти расмии кишвар эълон мекарданд ташаккур мегӯянд. дар ҳамин ҳол аҷиб ин аст ки тибқи оморҳо шумораи хоҳишмандони дарёфти шаҳрвандии Русия кам нашуда, баръакс дар ҳоли афзоиш аст. соли гузашта замоне ки артиши Русия ба Украина ҳамла кард, аллакай 37 000 қирғизистонӣ шаҳрванди Русия шудаанд. мо то ҳол онҳоро шаҳрванди худ мешуморем ва дарк мекунем ки чаро ин шиносномаҳоро гирифтаанд. акнун қазоват кунед ки он 500 000 нафар зери таҳдиди мустақим ва 500 000 нафари дигар зери таҳдиди ғайри мустақим қарор доранд. ҳамчунин ба онҳое ки шаҳрванди Русия нестанд бар асоси қарордод ба ҷанг рафтанро пешниҳод мекунанд. бар илова одамони моро ки дар зиндонҳо мебошанд талош доранд ба ҷанг баранд. ҳафтаи гузашта дар бораи марги Аян Алишерови қирғизистонӣ дар Украина маълум шуд, аммо ӯ шаҳрванди Русия набуда дар яке аз зиндонҳои ин кишвар адои ҷазо мекард. хешовандони марҳум намедонистанд ки ӯро рост аз зиндон ба ҷанг фиристоданд. як қирғизи собиқ ки ҳоло шаҳрванди Русия мебошад низ аз писараш нигарон аст. ба нақли Қанибек, писари 25-солаашро ки дар Москав зиндагӣ мекунад, метавонанд ба ҷанг фиристанд. албатта ман дар ин бора фикр мекунам, аммо тасмимро писарам мегирад. ин тақдири ӯст. намедонам чаро аз сафарбаркунӣ намеҳаросад. албатта ба писарам раҳмам меояд ва намехоҳам ки ӯ ба ҷанг бурда шавад. аммо тавре медонед, қонун барои сарпечӣ 10 сол зиндонро пешбинӣ кардааст. яъне агар писарам дар пешрӯи 10 сол зиндон ва ё рафтан ба ҷанг қарор бигирад, албатта ӯ дуввумиро интихоб мекунад. бино ба иттилои радиои озодӣ, зодагони кишварҳои Осиёи марказӣ ки дорандаи шаҳрвандии Русия ҳастанд, аз аввали сол ба ин тараф иҷозаи берун рафтан аз ин кишварро надоранд. то кунун дар бораи 2 мавриде гуфта мешавад ки марзбонон як шаҳрванди Қирғизистон ва як шаҳрванди Тоҷикистонро аз марз бозпас гардонданд. бармегардем ба Тоҷикистон. ҳаёти арӯсе ки барои як пора нон аз сӯи хуштоманаш истинтоқ шуд, тағйир ёфтааст. баъд аз як соли зиндагӣ дар зери тамасхуру тозиёнаи хуштоман ва пас аз роҳ ёфтани навори истинтоқи ӯ ба интернет, Келин аз хонаводаи шавҳар рафт. ҳоло ӯ дар хонаи пайвандонаш зиндагӣ мекунад.
اما مسئولین اسفر میخواهند راهی یافته کلین و مادر عروسش را به سازش بیارند. فرزان محمدی با عروس خانواده و خوشدامن او صحبت و این گزارش را آماده کرد. مدینه صدیقزاده قهرمان نواری که از جانب خوشدامنش ثبت شده بود، حالا بیشتر از یک هفته باز حیات دیگرگونه دارد. وی میگوید از روزهای اولی خانه‌داریش پیوسته زیر تنقید و سرزنش خوشدامنش قرار میگرفت. اما به خاطر طفلش طول 1 سال با امید زندگی بهتر صبر و طاقت کرده بود. اکنون کاسه صبرش لبریز شد و وی نمیخواهد دیگر با آنها زندگی کند. برای آن که من خودم به زندگی خودم آینده خودم و میکنم میسازم و آینده خودی فرزندم کلان کرده به وای رسانده. میخواهم که به مثل من نشود و زندگیش آرام و آسوده شود. مدینه میگوید نوار با اشتراک او و خوشدامنش بعد 1 ماه خانه‌دار شویش تقریبا 1 سال پیش ثبت شده است. سبب نواری که مدینه را برای نان خوردنش خوشدامن ثبت کرده است چنین بوده است. وقتی که من گرسنه شدم دسترخوان میانداختم، خوشدامن من میگفتن که نون همه افغان خور بلا خور زهر خور میگفتن. من همون وقت میترسیدم و بعد گرسنه شدم. 8 روز نون نخورده سانی همون گرفته خودم. قصه زندگی مدینه از اول غم انگیز است. در 7 ماهگیش پدر و مادرش از هم جدا میشوند. سپس زیر پرستاری مادرکلان قرار میگیرد و بعد فوت او به خانه مادراندر میرود. از خانه مادراندر به شوهر برآمده است. پس از پهن نوارها حالا او با طفل 4 ماهش به خانه عمه‌اش آمده است. چند آدم بعد نوار دیدن میبینم ما گفتیم گفت ما کن چقدر مثل تا دخترم خود خواهر خودم بوده. ما کلان نمیکردیم با وای نبود. دیگه خول با هایان خول بچه‌ها میانو وای کردم که ببینیم هیچ جا نمیره. این تصمیم مدینه در حالی است که کمیته کار با زنان در تاجیکستان با نشر چند عکس در شبکه‌های اجتماعی گفتند خوشدامنی را که در نوار برای بریده نان عروس را استنطاق میکرد دیدند. در اعلامیه کمیته کار با زنان گفته شده است که سبب مناسبت ننگین خوشدامن را معین کردند اما تفصیلات ندادند. مقامات انتظامی نیز بعد پهن نوار خوشدامن را جریمه بست. خانواده شوهر مدینه صدیقزاده در اینجا محله مومن‌آباد جماعت چارکو زندگی میکنند. ما به خانه آنها رفتیم و از مادر خانواده آید ثبت نوار و مناسبت با عروس را پرسیدیم. ولی آنها راضی نشدند در نزد دوربین با ما صحبت کنند و شرح آن نوار را گویند. حالا مدینه میخواهد بعد کلانتر شدن کودکش در یگان جا به کار ایستد و زندگیش را مستقلانه پیش برد. مقامات محلی هم میگویند از قضیه این عائله از نزدیک شناس هستند و برای دستگیری آنها یک گروه کاری تأسیس دادند. چنین حاضر پیشه که گفته نمیتونیم لیکن نتیجه چنین شده ایستاده است که عائله وای میشد با از دیگر برقرار میشه. رسوی نزدیک ما کوشش میکنیم که اما عائله با در یک گویم کلبه زندگی به سر برن. واکنش کمیته کار با زنان و مقامات محلی به قضیه کلین و خوشدامن در حالی است که بحث‌ها در اطراف آن 2 هفته باز در شبکه‌های اجتماعی میچرخد. در این بحث‌ها بعضی از کاربران از کمیته زنان تنقید کردند که به چنین قضیه‌ها توجه و برای پیشگیری از جنجال در خانواده‌ها کار نمی‌کند. برخی از آنها خواهان کمک به عروس و پیشگیری ظلم و ستم در خانواده هستند. فرزان محمدی، رادیو آزادی، شهر اسفره. با این گزارش اخبار آزادی را به پایان میبریم. نشر خبرها با عکس و ویدیو هر ساعت در سامانه رادیو آزادی و در صفحه های ما فیسبوک و اینستاگرام و توییتر و تلگرام و تیک تاک و ادنکلاسنیکی ادامه دارند. اگر شما هم شاهد خبر و حادثه شدید بر رقم های ما تماس گیرید تا ما آن را پیگیری و نشر کنیم. تا ملاقات در برنامه های بعدی، خدا نگهدار شما.